дуруди дигар бораи маро аз дафтари марказии радио зудӣ дар шаҳри Прага бипазиред. бинандагони азиз ва умедворам ҳар куҷое ки ҳастед сиҳату саломатед ва гӯшу ҳушатон бо мост ва ман дар чанд дақиқаи дигар талош мекунам барои шумо сархати хабарҳои рӯзро бигӯям. соат бо вақти Прага 10:04 аст. мо бинобар мушкилоти фанӣ як чанд дақиқа дертар шурӯъ кардем, аммо бо ин ҳам боварӣ дорам ки то охири суҳбат моро ҳамроҳӣ хоҳед кард ва ҳамин гуна дар барномаи хабарӣ низ дар озоди видео ки ҳоло аз он ҷо моро тамошо доред дар пахши мустақим бо мо хоҳед буд ки ин барнома 15 дақиқа идома мекунад ва фарогири мавзӯи муҳими Тоҷикистону ҷаҳон аст. Қосим Ҷумарт Тоқаев рӯзи чоршанбе барои бардошт гирифтани вазифаи президенти Қазоқистон савганд ёд кард. Истеъфои Нурсултон Назарбоев, раиси ҷумҳурии Қазоқистон, ки 30 сол раиси ҷумҳурии Қазоқистон буд ва аз ин вазифааш даст кашид. Ин тасмими Нурсултон Назарбоев вокунишҳоеро ба бор овард, аксаран ба хидматҳои ӯ барои Қазоқистон ва ҳамчунин тасмими дурусташ барои рафтан аз қудрат таъкид мекунанд. ҳокими дарӯзумри минтақа як сол пеш аз хатми давраи панҷуми президентияш дар як фурсати замонии хеле рамзӣ истеъфояшро эълон намуд. бо ин ки Назарбоев сабаби аз мақом рафтанашро нагуфт, таъкид кард ки ҳамчунон дар мақоми раиси шӯрои амнияти Қазоқистон ва раҳбари ҳизби Нур-Отан хоҳад монд. то ҳол вокуниши раҳбарони кишварҳои шӯравии собиқ ки бархе якҷо бо Нурсултон Назарбоев ба қудрат расида буданд ва бархе ҳам бадтар ба гурӯҳи раҳбарони дарозумр ҳамроҳ шуданд маълум нест, аммо дар барномаи хабарӣ шумо имкон хоҳед дошт назарҳои худи сокинони Қазоқистон ва коршиносони тоҷикро дар робита ба ин тасмим бишнавед ки бояд бигӯям ки мухталиф ҳастанд. зимнан ҳукумати Қазоқистон то замони баргузории интихобот дар дасти Қосим Ҷумарт Тоқаеви 65 сола раиси парлумони он кишвар мемонад, аммо аз ҳоло коршиносон чандин нафарро ҳамчун ҷойгузинҳои эҳтимолии Назарбоев пешбинӣ мекунанд. ну созмони ҳолии ҳуқуқи башар аз ҷумла Human Rights Watch ва кумитаи норвежии Ҳелсинки аз ҳукумати Тоҷикистон хостанд ки Маҳмадалӣ Ҳаитро билофосила ва беқайду шарт аз зиндон озод кунад. Маҳмадалӣ Ҳаит соли 2015 дастгир ва соли 2016 дар мурофиаи паси дарҳои баста ба ҳабси абад маҳкум шуд. ҳамсараш Савринисо Ҷурабекова ҳафтаи гузашта ба расонаҳо гуфт ки Маҳмадалӣ Ҳаит ҷиддан бемор аст ва дар мулоқот шикоят кардааст ки ӯро шиканҷа карданд. изҳороти созмонҳои оммии ҳуқуқи башар рӯзи 20 март яъне имрӯз нашр шуд ва онҳо аз дипломатҳои муқими Душанбе хостанд ки барои дидор бо Ҳаит ва зиндониҳои дигар иҷоза бигиранд ва раҳоии фаврии онҳоро тақозо кунанд. ҳафтаи гузашта мақомоти раёсати зиндонҳои Тоҷикистон шиканҷа шудани Маҳмадалӣ Ҳаитро рад карда буданд ва мо дар барномаи хабарӣ имрӯз ҳатман ба ин мавзӯъ таваҷҷӯҳ хоҳем кард. дар Тоҷикистон ба тавлиди нахустин мошинҳои боркаши гаронвазн ва экскаваторҳо шурӯъ карданд. тавлидот аз сӯи ширкати муштараки Туҷики ва узбеки Талко Крантас ба роҳ монда шудааст. мақомоти ширкати Талко Крантас мегӯяд ифтитоҳи тавлидоти мошину экскаваторҳо дар корхона тасмими ҷиддии ҷиҳати бартарӣ додан ба саноат дар иқтисодиёти кишвар мебошад ва сохтмони корхонаи муштараки Туҷики ва узбеки Талко Крантас моҳи сентябри соли 2018 бо ҳузури Эмомалӣ Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев раиси ҷумҳурони Тоҷикистону Ӯзбекистон шурӯъ шуда буд ва тавре шумо дарк кардед яке аз гузоришҳои барномаи мо имрӯз дар ҳамин бора хоҳад буд. чаро нархи роҳгирои таксиҳо аз душанбе то кулоб 2 баробар зиёд шудааст. болоравии нархи роҳгиро аз сӯи ронандаҳо норозигии мусофиронро ба вуҷуд овардааст. худи ронандагон бошанд мегӯянд чунин тасмим аз ночорист. ҳамкорони мо барои шунидани шикояти мусофирон ва ҳам гирифтани назари ронандаҳои таксиҳо ба назди онҳо рафтанд ва умедворем дар барномаи хабарӣ мо имкон хоҳем дошт ки ин гузоришро ба шумо пешниҳод кунем. ва бинандагони азиз, фардо 21 март ҷашни Наврӯз аст, аммо бояд бигӯям омодагиҳо барои таҷлил аз ин ҷашн дар манотиқи мухталифи Тоҷикистон аз ҳафтаҳо пеш оғоз мешавад. ин ҷашн баъд аз касби истиқлолияти давлати ҷойгоҳ ва мақоми муносиби худро ба даст овард ва яке аз ҷашни мардумӣ то ба ҷашни давлатӣ эътироф гардид. ҳамакнун барои таҷлил аз ин ҷашни суннатӣ дар тақвими Тоҷикистон
4 روز رسما استراحت اعلان شده است. گذشته از این در ماه سپتامبر سال 2009 یونسکو مؤسسه علمی و فرهنگی سازمان ملل نوروز را در فهرست میراث فرهنگی بشری وارد کرد و در ماه فوریه سال 2010 مجمع عمومی سازمان ملل متحد در اجلاس 64 خود قرار را به تصویب رساند که من بعد 21 مارس همچون روز بین‌المللی نوروز تجلیل می شود. خب بلازم به تاکید است که باور سنت های زیبا و پرمعنی زیاد نوروزی از گذشتگان ما از قرن به قرن و از عصر به عصر میراث مانده است و برخی از آیین ها و عنعنه های نوروزی در نیمه راه تاریخ گم شدند، اما چند از این سنت های مهم این جشن تا به امروز رسیده و رعایت می شود. آیا شما میدونید که قبل از نوروز کشاورزان ختلانی در 12 ظرف نوهای دانگی را به آب تر کرده حاصل سال را فال میگیرند؟ اگر در این باره دانستان میخواهید پس بعد 3 ساعت دیگر گزارش را در این مورد در برنامه خبری تماشا کنید و چون تا شروع برنامه خبری هنوز تقریبا 3 ساعت دیگر هست و فکر میکنیم تا اون زمان ما خبرهای بیشتر از این رو در دست خواهیم داشت که تا به شما بینندگان عزیز پیشنهاد کنیم. فراموش نکنید برنامه ما ساعت 1 با وقت پراگ، ساعت 5 با وقت دوشنبه و ساعت 3 با وقت مسکو تقدیم شما می شود و شما میتونید آن را در آزادی ویدیو ببینید، همین گونه در www.azadi.org وبسایت رسمی رادیو آزادی و همچنین در شبکه‌های اجتماعی که رادیو آزادی آنجا صفحه های رسمی خود را دارد. و تا اون دم اگر شما هم خبر و نظر و یا ویدیو و عکس داشتید لطفاً به ما بفرستید. تا ملاقات در پخش مستقیم برنامه خبری.